ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, техника, ягон маҳсулот, ягон фирма, чӣ намуд реклама ки бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекунем. Мо дар видеои оянда эълонда фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Москва, аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Хӯросон, Рӯдакӣ ва шаҳри Бухтар ҳастанд. дӯстони азиз, хонаҳои Алишам ҳастанд ва квартираҳои фурӯшӣ аз Регар, Хова, Ҳисор бо нархҳои 150,000 сомонӣ ва территорияи Душанбе, Қурғонам ҳастанд. ҳамин хел квартираҳо яъне пешниҳод шудагианд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст, дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 176,50 дирам. навора саро мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, пешаи наворо сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки грузоперевозка, яъне ки Ай Москва ба Тоҷикистон бор мебиёранд. ҳамин хел компанияҳо хеле бисёр ҳастанд, не ки мо ҳар компанияро тавсия наметиҳем. компания Акай Ибодулло, яъне ки 7 сол уже старши корӣ доранд, ки опити корӣ доранд, ки бо боварӣ метавонед ки ба ҳамин ака бор роӣ кунед. бор аз территорияи Москва килоаш 40 рубл мега соҳибшон, кадоме ки бисёртар дорад скидка дорад. агар худашон рафта гиранд 50 рубл, агар ки худатон оварда дар ҳамин кама спорен, яъне ки 40 рубл. ино уже старши корӣ хеле дорад. ман ҳар компанияро тавсия наметиҳам, барое ки одамони проверична, одамони бовариста худотарс ҳастанд. ин ҳамин рақамода метавонем тавсия диҳем, яъне ки занг занем. бора аз Москва ба Душанбе, территорияи Ленинский район, Рӯдакӣ, Хӯросон, Қурғонтепа, яъне ки шаҳри Бухтар ва ноҳияи Уялӣ, Вахш, Гулистон, Калхозобод, Қумсангир ва Гараотӣ. боз дигар тарафҳое ки агар шумо дар кор дигар тарафҳо мебаранд, инаш бо маслиҳатай. якум рақамошон аст, рақамҳои Россия кор мекунад, WhatsApp пайваст доранд ва дуюм рақамошон аст, рақамҳои Мегафон Тоҷикистон ки ҳардушон кор мекунад. метавонед ки бо дили пур бортона рафта спорем ва оварда соқу саломат мерасонам. мо ҳар компанияро тавсия наметиҳем, не ки ҳамин ака боварӣ аста. метавонед ки бо дили пур бортона равон кунед. боқӣ дар панаи худо навори имрӯзаро сар мекунем. аз якум хонаи фурӯши марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, пеши постай гуфтага аст соҳибшон. маҳаллаи замонави, маҳаллаи нав, ҷои беҳтарин ки масҷид, бозор ҳамаш дар пешаш. якум кӯчаи нав ки бениҳоят ҷои хуб дай. хоб аз ду тараф мегӯяд хона аст, кӯчаи нав, ду тарафо хонаҳои фақат ҳамин чӣ хел коттедж хонаҳои зур аст ки канализатсия, оби шаҳрӣ, свет, ҳама чӣ обшим пастяне аст. хонаи дошина анаку сар мекунем. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки 6 дар хона кардагия. дӯстони азиз, ки берун полни худ тайёра, дуруни хонаҳо под абой тайёра. ошхона, баня, туалет дар дуруни хона гирдаша ина кӯчааш. дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳама чизои лозимӣ бе ягон тариф аст. хона проектҳои нав, ҳамаш қоидаи фақат ба дили худтон абой мечаспонем, медорем зиндагӣ мекунем. ҳамааш шароитош мегӯяд муҳайё аст ва дӯстони азиз, ҳамлабои нав транспорт мегӯяд ба ин наздикӣ мегзарад. шаҳрномаи хариди фурӯш дорад, яъне ки инаша бо худтон чӣ мекунем. ба хотири моҳи иди қурбон мегӯяд, яъне ки сайди қурбон хонаро мегӯяд арзон мефурӯшем. ҳамагӣ бо нархи 369,000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирам мегӯяд бо арзонтара мешавад. 369,000 сомонӣ ки хонаи коттедж, хонаи тайёр, 6 дар хона бо ҳамаи шароитош. фақат ҳам як абойта мечаспонен, медорем зиндагӣ мекунен. якум рақамошон аст вавилон WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамош инашам Мегафон аст ки обшим ҳарду рақамода имо, WhatsApp ҳама чӣ пайваст доранд. дӯстони азиз, ина наворо суратҳо ҳамаша тамошо кунен. метавонед ки бо бештар маълумотҳои пурраша аз соҳиби хона гирен. дар райони хонаҳо мегӯяд ҳамагӣ 100 квадрати метра. 3 дар хона дар боло, 3 дар хона дар якум ошина. 2 ошхона, баня, ванна, ҳама чӣ дорад. ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, ина занг зане ба шумо арзон ва муомила карда метиҳам. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар кӯчаи Умари Хайём. ҳамагӣ дӯстони азиз, ду хона аст ки ҳардуша якҷоя мефурӯшанд, ки ҳардуша якта ҳавлӣ ҳисоб мекунанд.
общим як ҳавли 4 сотиқа бояд тарига аст 4 сотиқа общим ҳамаш 8 сотиқ замин ай. Як коллексия хона полни худ уже ремонт кардаги тайёра як хона ипараш, яъне ки фақат краска ранг бориш мондага аст. Ин ҳами хонаҳо ҳар душон якта фурӯхта мешаванд. Агар ки шумо хоҳен, яъне ки отдельниам фурӯхта метиҳанд. Хоб дӯстон аз общим 8 сотиқ замин хонаҳош чамаш тайёр аст. Дигари хонааш мегӯяд фақат ранг бор мондага, дарахтони мевадиҳанда, обсвет, ошхона, баня, кухни ҳама чӣ дорад. Дидем ки чӣ қадр хонаи базеб, калидор, малидор, ошхона ҳамаш қоидавӣ. Намедонам як общин мумкин ки 10 хона боша ҳамаш кати 5 та 4 та ҳамҷа мумкин як ай 8 та общин зиёд аст. Агар ҳамаш ҳар ду хонаро якҷоя гирен, агар нархша мега 330 000 сомонӣ аст, боз арзон мешавад. Агар ки отдельниам гирен, отдельниам фурӯхта мешавад. Дидем ки чойлоби ангур, обсвет, дарахтони мевадиҳанда, ошхона, баня ҳама чиз қоидавӣ ай. Ду дархона, яъне ки ду хона аста, якҷоя як ҳавлӣ карда мефурӯшанд. Боз такрор мекунам, агар ки шумо ки хоҳен, яъне ки отдельниам фурӯхта мешавад. Ин ҳамин рақамошон аст, билайн WhatsApp пайваст дорад кор мекунад, дуюм рақамош инашам кор мекунад. Яъне ки якумаш WhatsApp ва дуюмаш рақамои дастӣ, общем ҳар ду рақамошон дар алоқа. Кадомишда хоҳен. Одамоне ки наличие мегирад арзон мешавад, одамоне ки отдельниам мегирад, яъне ки фурӯхта мешавад. ҳар душон хонаҳо пушт ба пушт ҳастанд ки ҳама ҳар душон дар як ҷо ҳавлишона якҷоя карда мефурӯшанд. Боз такрор агар отдельниам хоҳен мефурӯшанд. Як бор шумо занг занед, ҳам арзон мекунад, ҳам шумо да маълумотша фаҳмода метиҳад марама. Мегзарем ба сеюм хонаи назди ҳавлигии Алишӣ. Дӯстони азиз, хонае ки Алишӣ мешавад тамом. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол. Ҳамагии 6 сотиқ замин, 5 дархона, як калидор, як ванна, як душ, кухни, термис ҳамаш ҳаст. Дарахтони мевадиҳанда, хонаҳо ҳамаш мегад дароношо мегад ламинати расистки мегад задаги аст. ҳобгирдаш маҳкам, ремонтҳои беҳтарин. Хай дидем ки чӣ хел тоза дарони хонаҳо ҳамаш ремонт кардаги аст. кушод, башини баня ҳамаш қоидавӣ бо битонам кардаги буда. Фақат алиш карда мешавад ба квартирае ки дар территорияи Душанбе, се хонага квартира. Аз территорияи 9 километр мегад то тарафҳои Сахвата боша мега мешавад. дӯстони азиз, бениҳоят вариантҳои хуб. Агар шумо ҳам хари се хонага квартира доста бошен, аз территорияи 9 километр то Сахвата мега боша мешавад. Яъне ки ай Сахват то 9 километр ҳамин территорияда боша мегад алиш мекунем. Агар 4 хонага ҳам боша, хай вариантҳои худтона пешниҳод кунед. Яъне ки асосан се хонага гуфтага аст, як агар рафта квартира шумо агар қиматтар боша, яъне ки иша мегад бо маслиҳат мекунем. яъне ки бемаълум метавонем ки дар ҳамин рақамошон занг занем. Якум рақамошон аст TCL кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои расмӣ аст ки инашон кор мекунад ва WhatsApp, имо ҳар душта пайваст доранд. Дар оини хонаҳо беҳтарин ремонти замонавӣ қоидавӣ кардаги ай. Агар яке шумо харидори сахт бошед, агар дар ҳамин рақамошон занг занед, нарху навоша соҳибшон мегӯяд. Не ки асосӣ мега фақат фурӯшӣ аст, яъне ки асоси узури зиёд фақат Алишӣ аст, мега соҳибшон ба квартирае ки се хонага аз Душанбе. мо сода карда фаҳмодем, хай кадомитон ки ҳам хеле вариантҳои Алишӣ дошта бошен, ин ҳамин рақамошон да занг занед, кадомиш да занг мезанен, яъне ки ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. беҳтарин ҷо дар мега ҳама чизои лозимӣ дар наздикиш аст. ҳамаи шароитош мега 100%. маълумот хай бо дигар таърифа мекунем, дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки аз территорияи Россия аст, ки аз территорияи Москва. Курская област, Железногорский район, села Погорельского. Амин хел наистага аст. Агар агар мо хато наиста бошем, аз соҳибашон мегирем. Территорияи Москва, Курская област, Железногорский район. ҳамагӣ 31 сотиқ замин аст ки ду дархона кардага, як калидор, ошхона, баня, колодес, об ва газа пешхона кати мегзара. газша хоҳед мегзаронем. ҳуҷҷатош мега ҳастай, нархаш бениҳоят арзон. ҳамин хона баъдро як бародари тоҷики худамон срочно мегад мефурӯшем бо нархи 150 000 рубл. нигоҳ кунед чӣ қадр хонаи арзон аст, кадом сабаб кати ман намедонам, хона бениҳоят арзон. якум рақамошон аст, рақамои Россия кор мекунад, WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамошон аст, ин номерои дастишон ки инаш кор мекунад. ин ахираш 69 номерои дастишон, ин номерои 68 ишда WhatsApp пайваст доранд. обш як тишда WhatsApp тишда номерои дастишон ҳар даш кор мекунад.
ҳуҷҷат ҳам дорад. Дар хона мегӯяд айни ҳол мегӯяд қариб ки чанд сол шуд мегӯяд одамо зиндагӣ накардааст мегӯяд дар ин хона яъне ки яъне фурӯш намуда ҳамин аяк бародари тоҷики худ монбуда 31 сотиқ замин ду дар хона хайни ҳамин хел средни ремонт кардӣ. Бо арзон мекунад маромад занг занед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, қисми квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино тарафи Гипразе кӯчаи Навбаҳор. Якхонага квартирага духонага кадагиан. дар шашум ошӯна қарор дорад. доми 10 ошӯна дар шашум 50 квадрати метр. обши дуруни хона хела кушод аст. территорияи Душанбе райони Сино Гипразе кӯчаи Навбаҳор. хоб дастрош намагад фурӯхта мешавад бо нархи 335 000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. дар пеши до мактаб мағоза обши ҳама чизҳои лозимӣ аст. ремонтҳои беҳтарин ҳама шароитош муҳайё. хайки дар инҷа чизҳои ашёҳои хонара кадомшон метиҳан наметиҳан иша ягон чиз гуфтагӣ нест. дом 10 ошӯна дар шашумаш қарор дорад. ба кадоми шумо ки лозим бошад маромад занг занед. агар шумо дар ҳамин хел чунин квартираи фурӯшии замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад дар мо роҳӣ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навор дар ватсаби мо падлисаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар пеши Салимзода гуфтагӣ аст соҳибош. духонага квартираи бадрон дар шашум ошӯна қарор дорад 57 квадрати метр. доми нав аст, навастройка уже ремонт кардагӣ аст. хона тайёр. об свет ҳаст, ошхона, баня, термиси пачка, унитазам мегӯяд дорад. ҳамаш мегӯяд қоидави тайёра медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 245 000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирад бо арзона мешавад. 57 квадрат ки даруни квартира даже хела кушодаранги проекти сехонага. ин ҳамин рақамошон аст. мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст маромад дига маълумот дӯстони азиз худатон гирем. хоб агар ки ма буду ҳамин хел квартиро ба шумо ки лозим бошад ягон намуди дигааш дар комментария менависен. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат шумо лайкҳоро дариқ надоред гузоред ва силкаи навора дар ватсап имо падлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи Алишӣ. дӯстони азиз, квартираи Алишӣ аст ки ба хонаи заминӣ. квартираи Алишӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шомансуд тарафи 9 километр дар 190 микрорайон. доми 4 ошӯна мегӯяд дар сеюмаш қарор дорад. обшим духонага квартира дар сеюм ошӯна доми 4 ошӯна 44 квадрати метр. бо об свет таъмин аст. ошхона, баня, ҳоҷатхона, обшим ҳама чӣ дорад. беҳтарин ҷода. ба пеш хона мегӯяд маршруткаҳо мегзарад. боғчаи калон, мактаб, маршруткаи 15 ва дигар намуд ҳастад. хоб алиш карда мешавад ба хонае ки заминӣ аз территорияи Жилмастив аз тарафҳои 7 километр, 9 километр Ховарон, хоб теппаи Самарқанд, хоб ва дигар намуд Тезгар, Нефтняк, деҳоти Роҳатӣ, ноҳияи Рӯдакӣ ҳамин тарафҳо боша ба хонаи заминӣ мегӯяд алиш мекунем. илтимос мегӯяд фақат алишӣ, яъне ки фурӯшӣ гуфтагӣ нест. ба хонаи заминӣ. хоб ин ҳамин рақамошон дар поён аст. кадоми шумо агар ма буду алиш мекардагӣ бошед ҳамин хел вариантҳо доштиҳанд. хай агар яке сумкате мехардагӣ сахт бошед хай занг занед мумкин ки нархи навоша ба шумо гӯяд не ки фақат алишӣ гуфтагӣ аст соҳибош. дӯстони азиз, агар ки имконият ки бошад ҳамин навори моро ба программе VPN тамошо кунем хела барои мо хуб мешавад. боқӣ дар панаҳи худо бошем бо далши тамошо кунем. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон ки аз маркази шаҳри Ҳисор. якхонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад 33 квадрати метр. бо об свет таъмин аст. ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад. хоб доми 42 хонаи 5 мегӯяд кӯчаи берунӣ. ҳамин хел навистиҳанд. документамаш 100% 33 квадрат. ремонтчан хуб аст бо ҳама шартҳои зиндагӣ, яъне ки ремонти хуб аст. средни яъне ки мешавад. нархи квартира мегӯяд 150 000 сомонӣ аст. бо арзон мешавад. дар комментария бисёр суроғ карданд ки аз шаҳри Ҳисор квартира монем. баъри шумо квартираи арзонак метавонед ки бо занг зада қачон савдо кунем.
дӯстони азиз ҳам хонаҳои фурӯшӣ мо буд то видеои оянда худо нигаҳбонтон.